Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен. Лайк монед дӯстон. Мудони ихтино дар комментария нависед. Нашуд реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. Ҳатман барои фурӯхтани хона кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, хонаи фурӯши мо айни ҳол дар сари роҳ қарор дорем дӯстон. Ноҳияи Шоҳмансур, Колхози Россия, ЖБК 6, маҳаллаи Лоҳутӣ. Ана ҳамин тарафи хона мешавад дӯстон. Раҳи главни тарафи Мирзобек дӯстон аз ин тараф тарафи Колхози Россия. Ислам машткои 39 ба бари анамҷа мезиҳарад дӯстон. 39-31. Тарафи Мирзобек гуфтем, тарафи Колхози Россия. Ана ҳамин тарафи хона дӯстон. Ҳозир мерем ҳолни маълумоти раша метем то даруни хона 300 метр аз роҳи калон дӯстон. Хоб дӯстон, роҳи ки нишон додем омадем, аз тарафи дасти рост мегардем. Ина бари трансформаторда ростаки дарвозаи зард. Ана ҳамин хона аст. Ҳозир бо рафта даруни хона маълумотша метем дӯстон. Хоб дӯстон, гуфтем ки ҳамин ростаки хонаи дарвозаи зард меша. Фасад ана ҳамин хона аст дӯстон. ана ҳамҷо ба навор гирифта будем. 300 метр ҳам нест, камтар аст аз роҳи калон. ана ҳамин хона хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. ҳозир дар омада ҳамаша ба навор мегирем. хоб дӯстон, ана ҳамин хона хонаи фурӯшӣ аст. Хонаи як ошёна компактни. Як бурга такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, Колхози Россия, ЖБК 6, маҳаллаи Лоҳутӣ. 2/8 сотиқ замин, 3 дар хона, 72 квадрат дӯстон. инҷа як боғча, ҳоҷатхона, ошхона, кухня, подвал дӯстон. ва 2 дархона дар ин ҷо, як хонаи дигар аз ин тараф. Хоб об свет проблема нест, ҳаст септикаи дӯстон, байни дистансияи девор забор ҳаст. ҳозир ҳамаша дар омада нишон метиҳем. хонаҳо ҳамаш падъабои кадагия тайёр кадагианд дӯстон. як зали калон. хоб, ана инҷо дӯстон 2 дархона, душевой ҳаст. инҷо як хол кадагӣ, печка, як холи калон. метавонем ки инҷоро хона кунем дӯстон, ё ки ягон ҷои кухняи летни. Кухняш гуфтем ки беруна аст. Як калидори рӯстакӣ мешавад. як хона аст. Тарафи дасти рост, дуюм хона дӯстон. Хонаи калон аст. ҳамаи хонаҳо падъабои кадагианд. ростаки ҷои душевой. термикшамаш часпондагианд. аз тарафи дасти чап як хонаи детский дигар. хоб дӯстон, ҳозир баромада ва кухняро ба навор мегирем. инҷо дӯстон дарбича аст. ин дарбича хона отдельна аст. мақсад метавонед маҳкам кунед. як хонаи дига мешавад наворда, уша ба навор мегирем, отдельни видео мекунем. инҷо метавонед маҳкам кунем. мақсад отдельна нашод об проблема нест гуфтем. обуш равонай. документҳои хона ҳама 100%. хоб, ростаки гуфтем як подвали калон мешавад дӯстон. ба навор намегирем, торик аст.
اینجا دوستان یک کухня гарнитур. кухняшам калон аст. хоб дигараш дӯстон ҷои алонхона гуфтем ки дедонхона мақсад метавонем карда. инҷош ҳоҷатхонаи заминӣ. хоб дӯстон хона гуфтем ки як ошёна аст, болош поли монолит аст. расшоти ду ошёнаро гирифтагианд метавонем ки як ошёнаи дигар аз болояш бардорем дӯстон, ду ошёна шавад. хоб як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, колхози Россия, ЖБК 6, маҳаллаи Лоҳутӣ, 2/8 сотиқ замин, 3 дар хона, 72 квадрат дӯстон. 72 квадрат ана ҳамин се хона ва холи душевое ки мебинем, ана ҳамин бино аст. беғаз аз подвал, беғаз аз ҳоҷатхонаву кухня дӯстон. фақат 72 квадрат ана ҳамин биное ки мебинем дӯстон. хоб нархи ин хона дӯстон 450 000 сомон муомила дорад, савдо мешавад бачаҳо. алиш мошин квартира маслиҳат мешавад дӯстон. номерои телефон барои тамос 918 11 85 81. ватсап ҳам ҳаст, метавонед дар ватсап ҳам муроҷиат кунед. соҳиби мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад дӯстон. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен, дар номерои поёнбуда ватсапи мо ҳаст, муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. нафароне ки бори аввален, лайк монед, дастгирӣ кунед канала. морам барои шумо ҳар рӯз хонаҳои беҳтарини арзонтар мемонем дӯстон дар канал, ки то ин ки шумо хонаи худатонро ёбед. хоб раҳмати калон барои диққат.